Салом алейкум, мухлисони азиз. Бозии 116 мошин, магазине ки буд, магазини подарка, ина хозяинаш. Калит азиз фуро мекунед. Ина нигоҳ кунед. Ани ҷои свет, мет ҳама чиз. Бей. Мани он чи либосе ки буд, чизе ки вай кардам, акай ки ҷон бед. Эра бед инҷо бинед. Ин магазин гапамин аз шапка бой. Любой хел шапка ҳаят. Мана либос, пибос, чизе мехоҳед ҳастая. Бисёр магазина. Мани документош. Акҷо меши худтон? Айсфара. Айсфара. Я бо билетто нишон дед. Билета. Билета? Ҳо. Билети чанд магазин зад? Ҳозир мебинем, яко фаромӯш кардам. Чанд билет буд? Дута. Дута билет буд. Дута билет. Билети? 5420. 5420. Кадом число билет харидиге? Ҳозир назар кунед або. Чек шуд. Чекаш? Не, ин сеюми марташ. Ин сеюми марта дига чек. Ман чек ин билет. Ина ин чек. Чандум будааст? 28 феврал. 28 феврал билет бо номи? Бо номи Амина? Акмалхон. Акмалхон. Соҳиби Акмалхон 3-0. Мани документҳои вай. Ини ҳамин магазин. Худо хоҳад 2-3 рӯза соли ба худ биёед. Мебиед полни ба номи касе ки гӯед, ба номи ҳамон мекунем. Аввалаш мо магазина накушодем. Арендплаташ 60 000. Инҷа 40 квадрат. Ҳамин кушодид, савдои сар кардид, худо хоҳад 100 000 ин ҳеҷ гап не. Савдо савдои оли ҷаноб мешавад. Вообще класс мешавад. Бовар кунед. Агар ки ягон кас занг занад, шумои фанд кунад, мисол, унҷа намешавад, дилатонро сиёҳ кунад, тан натиҳед. Савдо худо хоҳад бо савдо дигар. Иншолло ман ҳамин наздикиҳо ба любой проблема, любой чиз як дам занг занед, ман иншолло дар бари шумо ҳастам, помогать мекунам. Худо хоҳад дастгирӣ мекунем. Любой хел. Ҳазорона. Иншолло. Ҳама ҷабҳаш ба. Зинда ва саломат бошед, Худованд ҳаматон нигаҳбон. Куҷои Исфара я бо дигар? Исфара, қишлоқи Зумрадшоҳ. Зумрадшоҳ. Зинда ва саломат бошед. Магазин насиб кунад, савдои сар мекунед.